Ford Focus 2 2007 як 8 моторш метонем муроҷиат кунед. дар беҳтарин ҳолат қарор дора. Мошин фурӯшӣ аст. Ва нафароне ки аз Тоҷикистон мехоҳанд сафар кунед, автобусҳо аз душанбе рӯзои душанбе панҷшанбе рейс мешавад ва аз шаҳри Хуҷанд рӯзои сешанбе ҷумъа. нархи чипта 8000 рубл аз шаҳри Хуҷанд, аз душанбе бохтар 10000 рубл. ба айни ҳол автобусҳо аз автовокзали Котельники аз шаҳри Москва Хуҷанд 5000, душанбе 6000 рубл. ана нафароне ки дар Тоҷикистон ин тамошо кардесен канали Ройгунавиара, аҳволи Москваро дидем бародаро. Салому алайкум, хуш омадед ба канали Ройгунавиа. Бародарое ки мехоҳен аз Тоҷикистон сафар кунем ба Федератсияи Россия ба автобус ва нафарое ки мехоҳен аз Москва автовокзали Котельники сафар кунен ба автобус ва инчунин чӣ хеле ки медонем билетҳои самолётам менависем ба нархи дастрас. Хулас видеои имрӯза мешавад рейси оянда 13 феврал дастаи автобус автовокзали Котельники прямои рейс Хуҷанд ва рейсҳои душанбе Хуҷанд Москва рӯзои душанбе панҷшанбе ва аз Хуҷанд рӯзои сешанбе ҷумъа то автовокзали Котельники прямои рейс ҳам астай, пересадкарам астай. ва ногуфта намона бародаро, айни ҳол суҳбат мешавад қатъи як бародари тоҷик мусалмон, яъне аз Тоҷикистон аз шаҳри Душанбе, ин бародар якчанд бор автобус қатъи рафтагиай, автобусҳои Узбекистон қатъи, автобусҳои Тоҷикистон қатъи. ва ман хостум ки ҳамин бародар яъне ба прагӣ бифаҳмонам мушкилие ки ҳамун нафарое ки мехоҳанд автобус қатъи сафар кунанд, яъне қатъи оилашам сафар кардагай, хичам тоқа сафар кардага, ай Тоҷикистонам сафар кардага ба Федератсияи Россия ба автобус ва аз Федератсияи Россиярам аз шаҳри Москва аз автовокзали Новоясневский сафар кардага автобусҳои Устранс қатъи, аз автовокзали Котельники номи худша муаррифӣ мекунад, кадмои мешиносем, метавонем ки қатъиш мисол дар Тоҷикистон ҳамсӯҳбат шавем, на ҷураи манай, на шиноси манай, на рафиқи манай, ҳамин хел ҳамсӯҳбат шидем ва ман хостум ки яъне озод яъне гап зана, ба хотире ки шумо фикр накунед ки мисол ман ягон билеча арзон навистум, уговаривать кардам, то ки чашми шумо ҳуй шавад ва шумо дар ҳақиқат бидонем барои худтона ки автобус чӣ мушкилиё дорад. хоб бо диққат тамошо кунед, классҳои худтона дариғ надороед, подписатсия кунед, дар якҷоягӣ дастгирия фаромӯш накунед. Салому алайкум. Алейкум ассалом. Номи худет чия бародарҷон? Номи Баҳодур ака. Ака Баҳодурҷон, худет аз ки ҷои? Ман Душанбе ака. Аз ки ҷои Душанбе? Аз Душанбе ҳамин бозори Балх да. Аз бозори Балх. ва худет яке аз шахсое ки якчанд маротиба автобус қатъи ҳам аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия сафар кардагӣ, ҳам аз Федератсияи Россия ба Тоҷикистон ва на фақат ширкатҳои тоҷикӣ қатъи, балки ширкатҳои узбекӣ қатъи ҳам сафар кардагӣ. хулас ба ин мардум чӣ гуфтанӣ? Салому алейкум бародаро, апо, хоҳаро, дударо, касоне ки моро мебинед аз канали Ройгунавиа. мо тақрибан як моҳ пеш буд, як моҳ пеш хато накунам, яъне қатъи оилам, кӯдакам гуфтем ки ба автобус сафар мекунем. барое ки як моҳ пеш медонед чанд буд билет? 36000 рубл буда, почти як 4000 сомон мешид, қимат буд. баъд ҳамин видеои чия дидем, Ройгунавиаро нигоҳ кардем, 12-ум рейс, ана охирон рейси аз экспресс буд. гуфтанд ки дигар прямой рейс намешавад, пересадка қатъи автобусҳои қазои қатъи. бо ҳамон вақте замона дар ютуб гапҳои ҳайхела буромад буд ки ана Ройгунавиа чия фан мекунад, фреб мекунад, автобусҳои забан ра вайрон истуса. мо ҳамонҷа бовар кардем ва наёмадем, рафтем ба автобусҳои узбекӣ омадем, ширкати узбекӣ қатъи омадем. дар раҳ азобҳои сахт кашидем, кӯдаки майда қатъи признават намекунад, нами масалан мегӯи печкара гирӣ мекунад, ягон чиро бикунад намекунад. бо ду та шофёри ҳам узбек бача дар ҳам дурум 50 нафар одам аст, сигарет мекашад, накаш мегӯяд, ҳам гӯш намекунад. азобҳои хеле азоб кашидем дар раҳ. як 5 рӯз расидем. бо як моҳ истодем барои ҳам граница перескат кардан. мо гуфтем чизон тоза шавад, биёем дар кимтал кор кунем, официалниш кунем. як моҳ давом гирифтем, омадем ба автобусҳои тоҷикӣ. гуфтанд ки прямой рейс мешавад ҳамин поёни корвон Ҷимтепа.
ай Тоҷикистон омадем ба автобус омадем ширкатҳои тоҷикӣ яъне Тоҷикистон уже бовар карди ки ба ширкати автобусҳои Ӯзбекистон рафти азоб кашидӣ гуфтем наши лавзша намефаҳмем ба тоҷикиҳо хумон бирем гуфтем аями чӣ дидем ютуб гуфтанд ки бародаро промои рейс мешавад аями худшона нишон дода буданд дар каналҳошон мисол худшона медидӣ не я автобус ҳамон да буданд видео карда буданд ки нами автобус промои рейс аями ҷимтепа прямои чӣ мерава мебиён ами якум метрои наздик ай ҳама наздиктарин метро яъне автобус вақте ай Тоҷикистон мебиёя сафар мекунад ай ҳама метрои наздиктарин ами котельники мешавад бале душанбе котельник гуфтанд промои рейс як ҳафта пеш ба занг задам гуфтанд агар срочно бирай агар пересадка мешавад агар як ҳафта ҷиддат кунӣ промои рейс ами душанбе мераем гуфтем хай шид як ҳафта пас рафтем дар онҷа ки гуфтанд не плано дигар шид гуфт пересадка мешавад гуфт ами хуҷанд не хуҷанд промои мерем хай дигар ака як ҳафта гузаштагӣ буда гуфтем таваккалш бахто хай хуҷандам боша майли гуфтем як сутка дигар мерем хай рафтем як суткада ки гуфтанд имрӯз хай дам мегирем ай пага сар мешавад шаб дам як гостиница ям чӣ буд гостиница не хонаи навлигие ки заминаки буд хоб кардем хай алдараш буд да хуҷанд агар соатҳои 10 буд хай буд бурдан то наздикии границара ай уҷа автобуси ӯзбекӣ ӯам промои намештад гуфтем не промои намерем ӯ ака кори буд ҳам қаблайда бу далчи бихуд мерафта юсча яъне бурдан даваё споридан да хуҷанд гуфтанд ки амё мебарантон промои рафтем бу ӯзбек бачаҳора гуфтем эгер не промои намебарем мо то границара мебарем бу ҷа бухтон бу мешинам хеле мерем яъне дар граница Ӯзбекистон шумо дар ӯзбекҳо споридан ай Ӯзбекистон а ӯзбекҳо гуфтанд ки мо то Қазоқистон мебарем бале бо дар Қазоқо споридан дар Қазоқо бо як 6 соат бигем истодем дар автобус бо уҷа автобуси 60 нафара будаем мо ҷа 40 чанд нафар будем астағфирулло 47 нафар будем бо 12 нафар дигар бо удам мегирифта як 6-7 соат дар онҷа истодем дар граница Қазоқистон 7 соат истодем бачаҳо қади хай бачаҳо хеле тишидан додвоӣ карданд ки дигар бихед нашавад иш худо биштем дар он чизи Қазоқо ҳам признат мекунанд ами яъне ба одам ҳисоб намекунанд шумо маблағ додагӣ ҳар як кадом шава уҷа апо хоҳаро буданд уҷа занакҳо буданд як 4-5 та занак буда уҷа мисол занакҳо мегӯянд ман ки хай қазои ҳуҷҷат кунем гӯш намекунам ҳам чизо мезанад санчаст мегӯянд кум ҷое ки муайян кардаги остановкаҳои махсуси бояд бестанд наместанд мераванд бояд ҳам 3 соат 4 соат пас бестанд наместанд мисол 6-7 соат ҳар ҷое ки худаш дилаш мехоҳад ҳам ҷо маҳал мекунад бо ҷое ҳастае ки мисол остановка нестай вақте бачаҳо хай чӣ кардам мераванд ҳам ҷо қазои ҳуҷҷат мекунанд дар занакҳо намешава охир дар қадриам нашавад чӣ кунем занакҳо наметавонам хеле омадем карочи омадем баъд чӣ кардам гуфтам дигар намекунем ба ман автобус хай қасам аз Қазоқистон яъне ки бо шиштен овардантон то котельникира котел не ки бу далчи не баъд ҳамра фуромадем исча хай пересадка ба такси омадем такси қатъиан наздик шидем баъд тасдим мегирифтам ки дигар ба автобус намерам ки бо нав ҳами видеои рӯйгон авира нигоҳ кардам 5000 буд навиштам гуфтам 5000 хай вроди созай бием гуфтам як бор ман худам ай пеш бирам гуфтам ки бифаҳмам мнениям бародарам худ дигар авиакасо будиям мисол авиакасо 13000 гуфтанд 12000 гуфтанд ами 10500 боло гуфтанд 10-12 числа хай на худ бародар нами срочно шамина бигем ин нами шав астағфирулло ина саҳар қати бигем срочно мешава ина саҳар да срочниш мисол нами саҳар саҳар уже регистрация даи 11 да парвоз дори мисол 10500 рубл 500 рубл аметира ман гирифтагӣ розӣ ҳастӣ 100 фоиз розием мисол барои мана компания метиҳами сума до айсари ҳамин пули билети мисол мерава 500 рублша мисол мегзаронада шоти ман 100 фоиз бародар барои ки на доз чӣ ки худ гуфте ки ягон билет арзон будагӣ нест ягон чӣ кардаги нест на бародаре ки метавонӣ ҳами ҳози биён ҳамин нарх бигиранд бираванд 10500 рубл бехай арзон ай ҳози бигирем агар ба автобус бирем автобус қати 2-3 ада мехӯрӣ бо азобои худша дора мисол раҳуда 4 рӯз мерай сумкота пӯшт мекунад якумша мегзарӣ мисол нафарое ки бисёре ҳастае ки муроҷиат мекунанд ҳамон шароити ҳами 10500 ҳам надоранд баъзе вақтҳое мешавад ки мисол одамое ҳастанд ки ҳами пула надоранд чӣ гуфтани ба ҳами пула надоранд хайна фарз кардем ки то хуҷанда 5000 фрамои бирава 6000 рубл 3000
по-любому мехри по-любому мехри ҷама 8 ҳамин нарх мешавад бихоҳӣ нахоҳӣ кор кун яъне ками дига як ҳафтаи дига кор кун агар бекор бошӣ то мақсад маҷбур мешавӣ ки мисол ҷамъ кунӣ ягон ёру рафиқет ки то самолёт қатӣ равӣ автобус барои ҳамун нафарое ки дар ҳақиқат мисол бисёриам буҷети мисол ёки сайр сайёҳат кардан мефурашон мисол ҳаму оно ки ҳастаи автобусое ки баъдан ами мисол кору фаъолият мекунем ман даже мисол озод гап мезанам ки ҳамин видеоро кадомое ки тамошо мекунам мисол нафарое ки автобус қати саракор дорен мисол нафарое ки даже мо қати ҳамкорӣ дорем ширкати хуҷандтранссервис қати устранс ёки дигар ширкатҳо ки боша хоҳиш мекунем ки ҳамин мардум ягона жалобаш бисёри ҳамин нафарҳо чие ки ҳурмат эҳтиром надоранд мисол пешакӣ биган агар ки пересадка ҳай мисол чия ҳаму вақте фикр мекунӣ ки мисол ҳо розием мисол пешакӣ гуфтестан ҳуққа мумкин ки мисол сахт нарасад но вақте ки мисол фребт мекунанд мисол прямоят мегӯянд пулта мегиранд ай дастата мебиёй мисол хитан асам нохуб ҳис мекунӣ ака пеши гапта ай уст омадан гуфта буданд ки ами 8000 метен ҷавоби саволиш қати мебарентон барои ки мо як 5-6 дакми кор кардем дар точка дуруна ҷои хоб дошт накарда будем гуфтанд ки ҷавоби саволиш қати то ам Ташкента мебаремтон вақти ҳамин раҳтӣ карданда уже як гаи меқабад мисол то ҳамин грассия баромаданда 1100 километр ам хелай як 80 та 100 гаи ман мекунанд дар раҳо проверка мекунанд ҳамин якумш отказ кардад ки чӣ шид отказ кард ки хитон решат кунем амира яъне ин гапоити дахл дорам нафарое ки бедокументан нафарое ки документ надорен ҷавоб намега ягон шофёр ҳам узбек бачаҳо ҷавоб намегӯянд амира худ расчёта мегирӣ мега хитон решат кунем рафтем якумш даха 1000 рубл сар шид 500 рубли рафтем я 8000 пардем мегем касоне ки бедокумента ҳоне расчётша мегиранд яъне расчётатон набигирен ёки возвращение на родина бигирен хубтараш ки ёки ба возвращение на родина хитон бирен яъне ай ҷои шумо як каси дига ҷавоб натад яъне пула мегиранд ҷавоб бародарои бидан ака бародарои бидан ки рисковат кардан ба ҳамин самолёт рафтан хаям як гузаштага ягон кас нақапид миёй соқ саломат ба самолёт миёй ана давуд чӣ намешава як по-любому як 70-80 та гаитра ман мекунад дар раҳ проверка мекунад бале нафарое ки документ доранд хубтараш мисол автобус қати ба нархи арзон мисол мешинанд мераванд бе ягон мисол 5000 бошад я баробар арзон охи я баробар арзон бо хел рахош ҳастае ки мешавам ягон чи тайёр мекунӣ тестайёро ҳам сосискаву колбасаву ҳам ягон чизое ки мегирӣ ба хитат як рӯз ду рӯз шад дар раҳ мехӯрӣ баъд хай бо мебинӣ саловои тоҷикбачаҳо ҳаста ӯзбек бачаҳо ҳаста ҳами арзонтар аст ҳаста мехӯрӣ бо хеле мисол видео мекунӣ пара мегӯӣ я видео дига қати вака блог видео карда гуфта ҳамон вақт тамошо мекунам пара мегӯӣ ки мисол автобус қати прамои рейс то хуҷанд намера хуҷанд бо дал чишмо да ҳамон нарх бо далчи мебаранд агар небигӯй ҳам 1000 рубл далта минус секунда хел ба такси мерай ба ягон чи мерай аза ки пара мегӯям гапора ана во меган прамои рейс меган видео хичон метан я автобуса камера мекунан нишон метан тамом ӯ менависи ки дурунша нишон мете хел то дурунша камера мекунӣ қати шофёрам гап мезанӣ ки мисол на шофёри на мо на ҳамин точкамон официални кор мекунем